Салимзода Насрулло зимни нишасти хабарияш гуфт ки мақомоти Бобоҷон Ғафуров бояд мувофиқи дурнамо 8200 гектар пахта кишт мекард. Мутаассифона як қисми ноҳия аз ҳисоби сои Хоҷа Бақирғон обёрӣ мешавад ки вай бевосита ба давлати ҳамсоя алоқамандӣ дорад. Ҳам дар ноҳияи мо ва ҳам дар ноҳияи Ҷаббор Расулов мушкилот дар самти пахтакорӣ буд, гуфт ӯ. Хоҷагии Ҷаббор Расулов, Раҳмон Набиев, як қисми хоҷагии Урунхоҷаев, ҳамчунин хоҷагиҳои минтақавии Хистеварз, Овчиқалача ҳам талафот диданд, қайд намуд Салимзода. Вай гуфт ки дар гармии имсола мушкилоти обёрӣ низ то ҳозир вуҷуд дорад, аммо новобаста аз ин кишоварзон талош доранд ҳосилро тибқи нақша ҷамъ кунанд. Ба иттилои вай як қисми ноҳия аз сои Хоҷа Боқирғон обёрӣ мешавад ки он бевосита аз Қирғизистон алоқамандӣ дорад. Вай қайд кард ки кишвари ҳамсоя ҳам дар вохӯриҳо аз камобӣ шикоят мекунанд. Мақомдори ноҳия афзуд ки ба ин нигоҳ накарда талош мекунанд аз кишти боқимонда ҳосили дилхоҳ ба даст орем. Ин дар ҳолест ки ба иттилои Вазорати кишоварзии Тоҷикистон кишти пахта дар саросари кишвар ба маротиба коҳиш ёфтааст. Ба гуфти вазорат, деҳқонони тоҷик имсол камтар пахта кишт карданд. Соли ҷорӣ дар Тоҷикистон танҳо дар майдони 175695 гектар замин пахта кишт шудааст, хабар медиҳад Вазорати кишоварзии кишвар. Ба иттилои манбаъ, ин нисбат ба ҳамин давраи соли қаблӣ 5847 гектар кам аст. Гуфта мешавад, кишти тиллои пахта тибқи дурнамо танҳо 94% иҷро гардид.